ҳабиб ё геҷи кӣ пирӯз мешавад? Ба ин савол мутахассисон ҷавоб мегӯянд. Размовари амрикоӣ ва русии риштаи муҳорибаҳои омехта Ҷефф Монсон доир ба рақобатҳои Ҳабиб Нурмагомедов ва Ҷастин Геҷи ки санаи 24 октябр дар Амурати Муттаҳидаи Араб баргузор мешавад, фикри хешро баён кард. Ӯ пурра ба пирӯзии Ҳабиб боварӣ дорад. Ин бузургтарин мубориза дар соли равон аст, хусусан барои Ҳабиб. Ин рақобати махсус аст, чаро ки ӯ қаблан падар ва мураббиашро аз даст дод. Хабар аст ки русиягӣ баъд аз ду рақобат ба корномаи варзишиаш хотима мебахшад. Аз ҳамин лиҳоз ӯ мағлуб нахоҳад шуд. Ин рақобат барои Ҳабиб мушкил хоҳад шуд, чаро ки Геҷи хеле хашмгин аст. Ҳабиб мекӯшад то рақибро дар партер мағлуб созад. Аммо Геҷи бар ин рақибонро шикаст додан кори осон нахоҳад буд. Аммо ба ҳар роҳе набошад Ҳабиб дар ин вохӯрӣ пирӯз мешавад. фикр дорам ки рақобат 5 раунд идома мекунад ва дар натиҷа Ҳабиб пирӯз мешавад. Пирӯзӣ бо қарори доварон ё бо нокаути Ҳабиб поён меёбад, гуфт Монсон. дар трансферҳои гузариш Русия пешқадам аст. Виктор Мозес бозингари Спартак шуд. Футболбоз Виктор Мозес аз Челси ба тими Спартак то охири солҳои 2020-2021 бо иҷора гирифта шуд. Ҳамчунин бошгоҳи шаҳри Москав имкон дорад ки футболбози 29 соларо расман харидорӣ кунад. дар бораи гузариши ниммуҳофизатгари мунтахаби Нигерия сомонаи расмии дастаи Спартак хабар додааст. Бошгоҳи лондонӣ қабл аз тими Москав ин бозингарро ба дастаҳои Ливерпул, Сток Сити, Вест Хэм Юнайтед, Фенербахче, Интер низ ба иҷора дода буд. ки Голден Бой 2020 мешавад? Фатиҳ Ҳоланд ё Винисиус? Нашрияи италиявии Татоспорт рӯйхати довталабони ҷоизаи беҳтарин бозингари ҷаҳони Аврупо Голден Бой 2020-ро муаррифӣ кард. дар ин рӯйхат 20 футболбози ҷавон аз ҳайати 16 даста қарор доранд. тибқи қоидаҳо соҳиби ҷоизаи Голден Бой наметавонад аз 21 сола боло бошад ва бояд дар дивизиони олӣ яке аз чемпионатҳои Аврупо бозӣ кунад. мушкилоти бузурги Реал пеш аз Эл Класико. боз ҳам Эдин Азар. ҳамлавари дастаи Реал Мадрид Эдин Азар дар бозии даври ҳафтуми чемпионати Испания бар муқобили Барселона ба майдон баромадан наметавонад, менависад Марка. тибқи иттилои манбаъ, сармураббии бошгоҳи шоҳона Зейниддин Зидан футболбозро маҷбур намекунад ки тезтар ба ҳайати даста баргардад. бошгоҳ омода аст мунтазир шавад то Азар комилан шифо ёфта пас он ба майдон баргардад. санаи бозгашти футболбоз ҳанӯз эълом нашудааст. ҳамлагари 29 сола бешубҳа дар бозии навбатии Мадридҳо бо Кадис 17 октябр ва бо Барселона 24 октябр бозӣ нахоҳад кард. ёдовар мешавем ки Азар тобистони соли 2019 аз дастаи Челсии шаҳри Лондон ба тими Реал Мадрид гузашта буд. маблағи гузариши футболбоз 115 миллион евроро ташкил медиҳад. дар мавсими гузашта белгиягӣ дар 16 бозии чемпионати Испания ширкат варзида 1 гол зада 3 партофти головаро анҷом додааст. шартномаи футболбоз бо бошгоҳ то тобистони соли 2024 эътибор дорад. боз ҳам аз футбол сухан мекунем. Дибала ба Лондон меравад. ҳамлагари аргентинии дастаи Ювентус Пауло Дибала бо эҳтимоли зиёд метавонад ба дастаи лондонии Челси гузариш намояд. бинобар иттилои манбаъ, роҳбарияти клуби англисӣ ба Дибала мароқи зиёд зоҳир намудааст ва мақсад дорад ки дар равзанаи трансфери зимистона ӯро ба даста ҷалб намояд. ёдовар мешавем ки қарордоди ӯ бо Ювентус соли 2022 ба итмом мерасад. ин Месси чӣ кор мекунад? Аз ин ҷо ба дигар ҷо, аз дигар ҷо боз ба дигар ҷо сафар мекунад. мо нафаҳмидем. пас шумо мефаҳмед. Месси имкон дошт ба Челси гузарад, аммо журналисти машҳури итолиявӣ Ҷанлука Ди Мартисио дар дафтари наваш нарафтани Мессиро аз Барселона тасвир намудааст. хабар медиҳад Sky Sport. дар дафтари мазкур дарҷ гардидааст ки Лео Месси имкон дошт ки барои напардохтани андоз тарки Барселона кунад. хабар дода мешавад ки Лео соли 2014 наздик буд ба ҳайати Челси гузариш кунад. Челси омода буд ки ба Месси 250 миллион евро пардохт кунад, вале ин гузариш бо сабабҳои номаълум рух надод. ёдовар мешавем ки охири мавсими гузашта Лео ба таври ҷиддӣ нияти тарки Каталония намуда буд, аммо ӯро оила ва дӯстонаш аз рафтан боз доштанд.
қариб ҳамаи футболбозон сармураббии даста мешаванд. Руни чӣ? ҳамлагар Уэйн Руни ба зудӣ сармураббии тими Дерби Каунтӣ мегардад. ба иттилои Десун футболбози 34-сола ки аз моҳи январ дар ин даста ба ҳайси мураббӣ ва бозингар фаъолият дорад, метавонад сармураббии ин тим шавад. зеро роҳбарияти Дерби Каунтӣ фаъолияти сармураббии феълии тим Филипп Коку ва натиҷаҳои охири дастаро ғайриқаноатбахш арзёбӣ намуданд. Бо эҳтимоли зиёд мутахассиси ҳолландӣ ҳафтаи оянда аз мақомаш барканор шуда, вазифаи ӯро Руни ба зимма мегирад. Дерби дар мавсими солҳои 2020-2021 дар 4 бозии чемпионшип 3 маротиба мағлуб гардидааст.